деҳаи вишхарви ҷамоати деҳоти язгуломи ноҳияи Ванч ҳамасола аз камчинии оби полезӣ ва оби ошомиданӣ танқисӣ мекашид. соли равон бо ибтикори ситоди байни идоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон маскунони ин деҳа ба оби полезӣ дастрасӣ ёфтанд. дар нақша аст ки дар рӯзҳои наздик оби ошомиданӣ ҳам ба деҳа ворид мегардад. иншооти обтаъминкунӣ бунёд гардида бо анҷом додани баъзе корҳои иловагӣ оби ошомиданӣ ҳам ба қубур равона мегардад. аз рӯи иттилои муҳандиси қиттаи беҳдошти замин ва обёрӣ дар ноҳияи Ванҷ Муҳаммад Ризо Ризоев ба онҳо лозим омад ки барои шодоб гардондани заминҳои наздиҳавлигии деҳаи Вишхарв аз дараи Қумочдара дар масофаи 5 километр қубурҳоро васл намуда ба деҳа об сар диҳанд. оби полезӣ ай деҳаи ай дараи Қумочдара ба деҳаи Вишхарв барои обёрӣ кардани заминҳои полезӣ меравад. диаметри труба 250 миллиметр, ғунҷоишаш дар 1 секунд 41 литр секунд. барои обёрӣ кардани зиёда аз 100 гектар заминҳои полезӣ. оби Қумочдара тоза буда метавонад ҳамчун оби ошомиданӣ ҳам истифода гардад. аз рӯи иттилои маскунони деҳаи Вишхарв то имрӯз онҳо оби тозаро дар масофаи дур аз руди язгулом харакӣ ва пиёда мекашонданд. заминҳои онҳо бошанд дар ҳолати хушкшавӣ қарор доштанд. агар баҳори ҳамин сол дукири обкаш сохта намегардид 22 гектар боғоти маскунони деҳаи Вишхарв месӯхт. чунин омилҳоро ба назар гирифта тирамоҳи соли гузашта бо сарфи 2,5 миллион сомонӣ ва қувваи коргарии маскунони ҷамоати деҳоти язгулом сохтмони иншооти обтаъминкунӣ оғоз ёфта дар муддати нисбатан кӯтоҳ анҷом дода шуд. аз диди муовини якуми раиси ноҳияи Ванч Шамсиддинзода Азим эълон гардидани 10-солаи байналмилалии амал барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 онҳоро муваззаф менамояд ки дар таъмин намудани аҳолӣ бо об ҳиссагузор бошанд. бо ташаббус ва пешниҳоди асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қатнома дар бораи эълон намудани 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор қабул намуда солҳои 2018-2028 ин иқдом дар арсаи ҷаҳонӣ қайд карда мешавад. дар доираи ин 10-сола вазорати кораҳои дохила иқдом гирифтанд ки дар деҳаҳои дурдаст барои шодоб намудани заминҳои ташлаб як қатор корҳоро анҷом диҳад. бо роҳбарӣ ва назорати қатъии муовини аввали вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Аламшохзода Абдураҳмон аз моҳи декабри соли 2019 корҳои сохтмонии хатти оби полезӣ аз деҳаи Андарбаги ҷамоати деҳоти Язгулом то деҳаи Вишхарв оғоз гардида дар муддати каме бештар аз 3 моҳ ин иншооти обтаъминкунӣ сохта ба истифода дода шуд. маскунони деҳаҳои Вишхарв, Будун, Андарғаз ва Мотравни ҷамоати деҳоти Язгулом бо дастрасӣ ёфтан ба оби полезӣ ба бунёди боғҳои нав ва барқароркунии боғҳои кӯҳна шурӯъ намуданд. дар назар аст ки дар марҳилаи аввал заминҳои назди-ҳавлигии 82 хоҷагии деҳаи Вишхарв бо оби полезӣ таъмин мегарданд. пас он бунёди 22 гектар боғот дар мавзеи Андарғаз ба роҳ монда мешавад. аз оғози баҳор сар карда ҳар сол аз 1,5 то 2 гектар боғот бунёд мегарданд. оби фаровони иншооти обтаъминкунӣ имкон медиҳад ки то 100 гектар заминҳо шодоб гарданд. як нафар аз ҷавонони деҳаи Вишхарв Акбаршор Раҳмонов ки дар баробари дигарон дар бунёди иншооти обтаъминкунӣ заҳмат кашидааст ба намояндагӣ аз номи ҷавонон чунин ҳарф мезанад. имрӯз бо шарофати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо кӯмаки сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон муҳтарам генерал лейтенант Абдураҳмон Аламшохзода аз деҳаи Андарбаг ба дарозии 5 километр ба деҳаи Вишхарв оби полезӣ кашида ба истифода қарор дода шуд. мо миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки мо ҷамоати деҳоти Язгулом деҳаи Вишхарв аз оби полезӣ азият мекашидем ва имрӯз бо шарофати ин марди саховатпеша мушкилии мо ҳал шуд ва мо аз об
دیگر تنقیسی نمیکشیم. با بنیاد انشاءات آب تامین کنی زحمت مسکنان دهه ویشخرو به حد امکان آسان گشت. از روی گفته آنها مردم بهار و تابستان برای آبیاری زمین‌هایشان از آب‌های موسمی که تا ماه اوگوست جاری‌اند استفاده می‌برند. با قطع گشتن آب در زمین‌هایشان به خرابشوی رو می‌آورند. آنها امید دارند که این مشکلات پس سر گشت و به آب دائمی دسترسی یافتند.